Ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Рахш Теҷи. Дӯстони азиз, дар имрӯза навор ҳархела мошинҳои арзон омода кардагим пешкаш мо мекунем. Навори моро то охираш тамошо кунед, ба видеонавори мо лайк гузоред ва дар комментария нависед дӯстон ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кост мо дар видеои оянда пешкаштон мекунем. Агар шумо мошини фурӯшӣ ёки хона ёки замин ёки квартира чизи фурӯшӣ доред дӯстон, дар имо ва дар ватсапи мо рӯё кунед, мо пешкаши харидорон мекунем. Дӯстон дар имрӯза навори нави мошинҳои беҳад арзонай то охираш тамошо кунед, дар комментария нависед фикртона ва бошад наворро сар мекунем. Курси имрӯза бардорам 1000 рубл баробар аст ба 151 сонӣ. бошад наворро сар мекунем. Рафтем. Якум мошини фурӯшии имрӯза Daewoo Tico дӯстони азиз, соли бароиш 1997 сӯзишфурӯш бензини холия, объем моторош 0.8 литр, коробка передач механикай. ҳолати мошин беҳтарин дӯстони азиз, мошин нахада, мошин ягон камбудӣ надорад, 4 та балони нав дорад, ҳуҷҷатош тамом шудагиай. Мошин бо савдо карда мешавад дӯстон, нархаш 8000 сомона бо курси имрӯза гирем 52000 рубл мешавад. Мошин қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Нав дӯстон. рақамҳои ака дар рӯи экрани шумо дӯстон, метавонед дигар маълумоти пурраша гирен. 8000 сомона бо арзон мекунем гуфтагай. Марҳамат, маълумоти пурра дар рақамҳо метавонед занг занед. мегзарем ба деюм мошини фурӯшии имрӯза. ВАЗ 2106 бародарони азиз, соли бароиш 1999, сӯзишфурӯш бензини холия, объем моторош 1.6 литр, коробка передач механикай. Системаи мошин беҳтарин, мошин нахаду, мошин задагӣ пӯшидагӣ надорад, мошин як даст гаштагиай. мошина ҳуҷҷатош буд шудагиай. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархаш 8000 сомона бо курси имрӯза гирем 52000 рубл мешавад. мошин бо арзон карда мешавад дӯстони азиз, срочно фурӯхта мешавад. мошин нахадвай, ягон кас нест ҳай кунад. мошин варианти алиши дорад, ба ягон иномарка боша, болои чанд қайси сум мегӯянд, метиҳанд алиш мекунанд. рақамҳои ака дар рӯи экрани шумо, рақамҳои имо шумо ҳастанд, метавонед дигар маълумоти пурраша гирем бо. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшии имрӯза. Opel Astra F дӯстони азиз, караван, соли бароиш 1997, сӯзишфурӯш газ бензинош кор мекунад, объем моторош 1.6 литр, коробка передачаш механикай. системаи мошин беҳтарин дӯстони азиз, мошин ягон камбудӣ надорад, как надаема ҷош. мошин қарор дорад дар ноҳияи Фархор. нархаш 28000 сомона бо курси имрӯза гирем 185000 рубл мешавад. мошин срочно фурӯхта мешавад дӯстони азиз, бо арзон мекунанд. муомилаи хуб дорад дӯстон. мошина бинед ай пеш бинен, баъд савдо мешавад гуфтагай. хоҳиш кардагай беҳуда занг назанад, фақат мошинхаро. марҳамат, агар шумо мошинхар бошед, караван, метавонед занг занед. мегзарем дӯстон ба чорум мошини фурӯшии имрӯза. Opel Vectra A дӯстони азиз, соли бароиш 1995, сӯзишфурӯш газ бензинош кор мекунад, объем моторош 1.6 литр, коробка передач механикай. системаи мошин беҳтарин, мошин нахада дӯстон. мошин яксола ҳуҷҷат кардагӣ тайёра, 4 та балони 80% дорад, моторош 100% верай дӯстон. мошина камтар меличовка корш мондагай гуфтагай, агар хоҳед худтон мекунед. мошин қарор дорад дар ноҳияи Зафаробод, нархаш 17000 сомона ба курси имрӯза гирем 112000 рубл мешавад. мошин бо савдо карда мешавад, муомилаи хуб дорад дӯстони азиз. варианти алиши ҳам дорад, ягон мошини алиши дорад, метавонед вариантро пешниҳод кунед. рақамҳои ака дар рӯи экрани шумо, метавонед дигар маълумоти пурраша худтон гирем дӯстон. агар шумо мошини фурӯшиёки хона, замин, квартира чиз доред дӯстон, дар ватсап ва дар имо мо рӯй кунед, пешкаши харидорон мекунем. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. Mercedes-Benz C-класс дӯстони азиз, соли бароиш 1997, сӯзишфурӯш газ бензинош кор мекунад, объем моторош 1.8 литр, коробка передачаш механикай. ҳолати мошин хубай дӯстон. мошин чӣ камбудӣ дорад дӯстони азиз, ай худаш мепурсед, дигар маълумотро рӯй кардагӣ нестанд модам. мошин қарор дорад дар ноҳияи Истаравшан, дар шаҳри Истаравшан дӯстон. нархаш 25000 сомона бо курси имрӯза гирем 165000 рубл мешавад. мошин бо камтар дигар арзон карда мешавад, тага срочно фурӯхта мешавад дӯстон. агар кадомтон харидор бошед, метавонед занг занед, дигар маълумоти пурраша гирем, чӣ камбудӣ дорад, ай худаш пурсем бо. мегзарем дӯстон ба шашум мошини фурӯшӣ. Opel Astra F дӯстони азиз, хачбек, соли бароиш 1997, сӯзишфурӯш бензини холия, мошин умуман газ задидагӣ нестай, объем моторош 1.6 литр, коробка передачаш механикай.
ҳолати мошин хуб аст дӯстони азиз. мошин нахада, мошин яксола ҳуҷҷат кардагӣ тайёрай. мошин задагӣ пӯшидагӣ надорад. мошин як даст гаштагӣ, умуман дигар даста гаштагӣ нест. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархаш 24000 сомона бо курси имрӯза гирем 158000 рубл мешавад. мошин срочно фурӯхта мешавад. нархи охирон мешавад, дигар арзон намешавад дӯстон. гуфтагар беҳуда занг назанад. рақамҳо яка дар рӯи экрани шумо дӯстон. ягон маълумот дар кор бошад метавонед занг занед. марҳамат. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. Daewoo Tico дӯстони азиз, як таи дигар соли бароиш 1997 судишфурӯш бензини холия, объем мотораш 0.8 литрай, коробка передач механикай. мошин нахадоай дӯстон, хайчи хеле хито мебинед, ягон меличовка мумкин дошта боша, маълумотша кам рӯй кардаган. мошин қарор дорад дар шаҳри Ҳисор. нархаш 8000 сомона бо курси имрӯза гирем 52000 рубл мешавад дӯстон. мошин камтар дигар арзон мешавад. мошина кадом метавонед харидорем, бирен ай пеш бинем дӯстон. бо нарху нахтон гап занед, марҳамат, занг занед. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. ВАЗ-2107 дӯстони азиз, соли бароиш 2004 судишвариш газ бензинаш кор мекунад. объем мотораш 1.6 литрай, коробка передачаш механикай. мошин дар ҳолати миёна қарор дорад. мошин хай созай, ҳай кардан мешавад, нахаду. як сола ҳуҷҷат кардагӣ тайёрай дӯстон. мошин задагӣ пӯшидагӣ надорад. мошин маслан намехӯрад, дуд намекунад. мотор камтар мелич кор дорад гуфтааст. ҳамиқа камбудӣ дорад. дигар ягон разход надорад. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархаш 8000 сомона бо курси имрӯза гирем 52000 рубл мешавад. мошин бо арзон кардан мешавад дӯстон. кадом метавонед харидоред, марҳамат, метавонед занг занед, дигар маълумотша гирем. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. ВАЗ-2114 дӯстони азиз, соли бароиш 2007 судишвариш бензини холия, объем мотораш 1.5 литрай, коробка передачаш механикай. мошина ҳолаташ беҳтарин дӯстон. мошин газ задагӣ нест. умуман мошин фавран фурӯхта мешавад. мошин нав растамошка шудагӣ, ягон камбудӣ надорад дӯстон. қарор дорад дар ноҳияи Ҷалолиддин Балхи Румӣ дӯстони азиз. нархаш 17000 сомона бо курси имрӯза гирем 112000 рубл мешавад. мошин срочно фурӯхта мешавад, бо арзон мешавад, муомилаи хуб дорад. марҳамат, метавонед дигар маълумот пураша ай ака гирен. мо наворма давом медиҳем. агар шумо мошини фурӯши хона замин доред дӯстон, дар имо ва дар ватсаби мо роҳӣ кунед, пешкаши харидорон мекунем. раҳмат барои ҳаматон. мегзарем дӯстон ба даҳум мошини фурӯшӣ. ВАЗ-21099 дӯстони азиз, соли бароиш 2000 судишвариш газ бензинаш кор мекунад. объем мотораш 1.5 парастой, коробка передачаш механикай. системаи мошин беҳтарин, нахадаи мошин. мошин 10 моҳ ҳуҷҷат дорад дӯстони азиз, ягон камбудӣ надорад. қарор дорад дар ноҳияи Масчоҳ. нархаш 8800 сомона бо курси имрӯза гирем 58000 рубл мешавад. мошин бо камтар дигар арзон мешавад дӯстон, муомилаи хуб дорад. рақамҳо яка дар рӯи экрани шумо, метавонед занг занед, дигар маълумоти пурраша гирен. дар видеонавори мо дӯстон якта лайк гузорен ва обуна шавед дӯстон. мо ҳар рӯз якта видеои нав пешкаштон мекунем. раҳмат барои ҳаматон ки видеоро тамошо мекунед. мегзарем ба 11 мошини фурӯши имрӯза. ВАЗ-2112 дӯстони азиз, соли бароиш 2010 судишвариш газ бензин кор мекунад. объем мотораш 1.6 литри парастой, коробка передачаш механикай. мошина ҳолаташ нахвата, мошин яксола ҳуҷҷат кардагӣ тайёрай. хадавои 100% дӯстон. мошин ягон камбуда, мошин дар пеши капот савдо мешавад. хоҳиш кардага беҳуда занг назананд. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархаш 9500 сомона бо курси имрӯза гирем 62000 рубл мешавад. мошин бо арзон кардан мешавад, муомила дорад дӯстон. фақат мошинхаро занг зананд гуфтагӣ. марҳамат, агар шумо мошинхар бошед, рақамҳо яка дар рӯи экрани шумо ай, метавонед занг занед, дигар маълумоти пурраша гирен. мо наворона давом медиҳем. мегзарем ба 12 мошини фурӯшӣ. Daewoo Nexi дӯстони азиз, соли бароиш 1995 судишвариш газ бензинаш кор мекунад. объем мотораш 1.6 литрай, коробка передачаш механикай. системаи мошин хуб аст дӯстон. маълумотша кам мондаган, кам роҳӣ кардаган дӯстони азиз, дигар маълумотша метавонед худтон гирен. чӣ камбудӣ дорад ай соҳиби худаш пурсен. мошин қарор дорад дар шаҳри Бохта, дар шаҳри Қурғонтепа.
нархаш 9500 сомона бо курси имрӯза гирем 62000 рубл мешавад. кадоми мошин харай гуфтааст мошин бо камтар дига арзон мешавад. рақамҳо яка дар роҳи экрани шумо метавонед занг занед дига маълумот пураша гирем бо. мегзарем ба 13 мошини фурӯшӣ Opel Zafira дӯстони азиз. соли бароиша 2003 судисфурӯш газ бензинаш кор мекунад. объем мотораш 8 литра, коробка передачаш механикай. сайзтани мошини хубай дӯстони азиз. мошини задаки пӯшидагӣ надорад. мошин как надай. хайбо дигар маълумот чахтон мегирен. мошин қарора дар ноҳияи Конибодом. нархаш 45000 сомонай бо курси имрӯза гирем 298000 рубл мешавад. мошин бо арзон кардан мешавад. савдои хуб дорад. бо варианти алиши ҳам дорад. алиш мешавад ба ягон BMW кати ёки ба ягон Opel Astra Caravan дӯстони азиз. ҳамин хел гуфтага марҳамат дига рақамош ина дар роҳи экрани шумо метавонед занг занед. ин буд мошинои фурӯши мо дӯстон. то видеои оянда худо нигаҳбон намеши шумо.